Душанбе Лайф тақдим мекунад. Файзалӣ! Ай, инҷо биё. Е, туй намедонам, ҳамин шаҳр ранги дер кеса, хеле кана ранги ҳамун туй мемонем мошин. Ман бояд бифурам. Худат бро биёшам. Гӯш кун мара, эй мусафеди каллакаду. Ман зан не, деви кокулдор гирифта будам. Салом алейкум, мухлисон, тамошобинон ва ҳаводорони сомонаи Душанбе Лайф. Салом ба кулли онҳое, ки айни замон моро аз Тоҷикистон берун тамошо доранд. Инак, тибқи дархости шумо мо тасмим гирифтем бо Бобои Мерган як киноклипи навро пешкаши шумо гардонем. Чуноне ки имрӯз мо бори аввал бо Бобои Мерган тамошо кардем, шумо низ ҳамроҳи мо будед, тамошо кардед ва гуфтанием, ки ин клип аллакай омода аст, ки пешкаши шумо гардад, вале мо бояд кай ва соати чанд, аз куҷо пешкаши шумо гардонем, инро Бобои Мерган худаш ба шумо мегӯяд. Хуб. Ала, раҳмат. Ассалому алайкум, нурираҳакои бобош, ҳамдалакои бобош, асалакои бобош. Ман дар орзуи дидори шумо ҳастам, лекин ҳоли ҳамун чие, ки дар ҳамин ҷа фақат роликша тамошо карда, яке ай таърихҳои майдаҳаки бобитонай, як таърихи майдаҳаки бобитонай, ки ба заҳмати дасти мана Фаррухи Ашурзод шумода пешниҳод мешавад. Рӯзи душанбе, соатҳои 18-и рӯз, яъне ки 18 бега, рӯзи душанбе, соати 18:00 бо воситаи сомонаи Душанбе Лайф ва канали шахсии Бобои Мерган, Мерган Шоу, пешкаши шумо мегардад. Тамошо кунед, бачам. Мақсад фақат шуморо хурсанд кардане, тамом. Дига дар дили бобитон ягон ғараз нест охи. Хуб, тамошобинони азиз, ин филм яке аз историяҳои ҳаҷве ҳаст, ки мо вайро гирифта, яъне дар ҳамон нақши асосӣ Бобои Мерганро интихоб кардем ва фикр мекунам, ки Бобои Мерган низ аз уҳдаи ана ҳамин нақш баромад. Аз ҳама муҳимаш, ки бо Бобои Мерган мо зан додем. Конце концов бестем ҳами қохи. Э, бачам, ҳар кореду машғул бошӣ, ҳар чӣ фикре ки дошта бошӣ, ку безан намешидай. Роҳати дунё зану дандон бувад. Бо нигоҳ куда гуфта, ки марда мард мекардагиам занай, се нуқта. Хуб, дӯстони азиз, шумо метавонед рӯзи душанбе соати 18:00 аз тариқи сомонаи Душанбе Лайф ва Мерган Шоу метавонед ин клипро тамошо кунед. Танҳо як чизро мо фаромӯш кардем, ки 18:00 бо вақти Тоҷикистон метавонед шумо тамошо кунед. Хуб, дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мост, пешравии мо хурсандии дили шумост. Бале, Фаррухҷон, ҳамин Файзалӣ куҷо шид? Ҳаминро ман мехостум аз шумо пурсум, ки Файзалӣ баъди ҳамун тӯи шумо куҷо рафт? Яко, Фаррухҷон, Файзалӣ хиёле кардай, ки намеша, не ки меша. Зинда бошед. Сомонаи Душанбе Лайф ҳам қадами шумост. Ба канали мо обуна шавед ва аз видеоҳои нав бохабар шавед.